салом бинандаҳои азизи озодӣ, Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва то 10 дақиқаи дигар бароятон хабару гузоришҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро тақдим мекунам. Имрӯз 14 январ аст ва соат дар душанбе 11. Имрӯз дар барнома: Тоҷикистон қасд дорад аз ширкатҳои хориҷӣ аз ҷумла Google андоз ситонад. Як мақоми тоҷик гуфт Тоҷикистон ба дарёфти ваксинаи тасдиқшудаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ умедвор аст. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аввалин бор дар қариб 70 сол ҳукми қатли як зан ба иҷро даромад. Як мақоми тоҷик гуфт умедвор аст ба Тоҷикистон ваксинаи зидди коронавируси тасдиқшуда аз ҷониби Созмони ҷаҳонии тандурустӣ оварда мешавад. Наврӯз Ҷаъфаров, сардори раёсати амнияти санитариву эпидемиологии Вазорати тандурустӣ, дар суҳбат бо оҷонсии ТАСС гуфтааст, чунин умедворӣ ба хотири узви барномаи ковакс будани Тоҷикистон вуҷуд дорад. Барномаи мазкур ки зери назари Созмони ҷаҳонии тандурустӣ аст, 92 кишварро фаро мегирад ва ин кишварҳо умед доранд ки бо ёрии ин созмон аҳолии худро бо ваксина таъмин хоҳанд кард. Ҷаъфаров гуфтааст ки барои Тоҷикистон муҳим аст ки ваксинаи зидди COVID-19 аз ҷониби Созмони ҷаҳонии тандурустӣ тасдиқ шуда бошад, амну фоидаовар ва интиқолаш ба Тоҷикистон ҳам осон бошад. Тоҷикистон дар соли 2020 барои содироти нерӯи барқ ба кишварҳои ҳамсоя бештар аз $56 миллион ба даст овардааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 40% ё тақрибан $40 миллион камтар будааст. Дар ин бора Вазорати энергетика ва захираҳои об хабар додааст. Ба иттилои манбаъ, соли гузашта барқ ба Ӯзбекистон, Афғонистон ва Қирғизистон интиқол дода шудааст. Ҳамчунин ин вазорат хабар додааст, ки дар соли 2020 дар Тоҷикистон ҳудуди 20 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол шуда, аммо ба ҳамин давраи соли 2019 4.3% кам будааст. Ёдовар мешавем, ки ширкати барқи тоҷик рӯзи 5 январ аз оғози лимити барқ барои аҳолинишини кишвар хабар дод. Мақомот дар маҳалҳо ба сокинон гуфтанд вазъи пешомада аз табиат вобаста аст ва бинобар ин аз мардум хостанд барои гарм кардани хонаву пухтани хӯрок аз сӯзишвориҳое ба мисли ҳизуму тапак истифода кунанд. Ин дар ҳолест, ки моҳи январи соли 2017 мақомоти энержии Тоҷикистон эълон карданд, ки тавлиди нерӯи барқ дар кишвар дар сатҳи кофӣ расидааст ва лимит мори таърих мешавад. Бозгашти лимит дар зимистони имсола сокинонро ғофилгир кард. Рӯзҳои наздик Тоҷикистон аз ширкатҳои хориҷӣ ба монанди Google, ки ба сокинони кишвар хадамоти электронӣ пешниҳод мекунанд, андоз меситонад. Қонуни Тоҷикистон дар бораи ворид кардани тағйирот ва иловаҳо ба кодекси андоз аз ҷониби палатаи болоии парлумон рӯзи 9 декабр тасвиб ва аз ҷониби президент 17 декабри соли 2020 ба имзо расид. Он аз 16 январ эътибор пайдо мекунад. Тибқи тағйирот аз соли 2021 шахсони хориҷӣ ва ширкатҳое ки дар қаламрави Тоҷикистон хидматҳои электронӣ мерасонанд, вазифа доранд, ки ба буҷаи кишвар 18% андоз аз арзиши иловашуда пардохт кунанд. Кумитаи андози Тоҷикистон хабар дод, ки чунин қарор дар робита ба рушди босуръати технологияҳои иттилоотӣ ва тиҷорати интернетӣ гирифта шудааст. Мақомоти Тоҷикистон солҳо бозталаб доранд, ки ширкатҳои хориҷӣ молиёт диҳанд, вале то ба ҳол тартиби ин гуна гирифтани андоз аз онҳоро маълум накардаанд. Дар ҳамин ҳол коршиносони умури мухобирот чунин амрро дар кишвар ғайриимкон медонанд ва мегӯянд дар гумон аст, ки ширкатҳои бузург барои супоридани андоз ба Тоҷикистон розӣ шаванд. ин нахустин иқдоми баҳсбарангези мақомоти Тоҷикистон дар робита ба ситонидани андоз аз бахши мухобирот нест. қаблан масъулони ин ниҳод гуфта буданд, талош доранд аз гуфтугӯҳо тариқи мессенҷерҳо аз қабили Viber, WhatsApp ва имо низ андоз ситонанд. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо қарори мақомоти федералӣ аввалин бор дар муддати қариб 70 соли охир ҳукми қатли як зани гунаҳгоршуда дар ҷинояти сангин ба иҷро даромад. Рӯзи 13 январ ба бадани Лиза Монтгомери 52-сола дар зиндони иёлати Индиана аз роҳи сӯзандорум маҳлули кушандаро ворид карданд. Талошҳои вакили дифоъ барои пешгирӣ аз ин қарор бо баҳонаи ин ки зан муддати тӯлонӣ мавриди озори ҷинсӣ қарор гирифта мушкилоти равонӣ доштааст, нодида гирифта шуд. Лиза Монтгомери соли 2007 ба ҳукми қатл маҳкум шуд. ӯро дар рабудани як зане айбдор карданд, ки дар батнаш тифли 8 моҳа дошт. Тафтишот гуфт, ки ин зан қурбонии
худро буғӣ карда кушт ва тифли батни ӯро берун баровард. Кӯдаки ин зан зинда монд. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико давоми 17 соли охир ҳукмҳои қатл иҷро нашудааст, вале президент Доналд Трамп ин таҷрибаро дубора барқарор кард. Дар ин муддат бо қарори ҳукумати Амрико 10 ҳукми қатл иҷро шудааст. Президенти мунтахаб Ҷо Байден гуфтааст, ки иҷрои ҳукми қатлро боз медорад. Як сокини ноҳияи Восе иддао дорад, ки 6 соли пеш бо иштибоҳи табибон ҷарроҳӣ шуда ҳоло безурёт аст. Ӯ мегӯяд акнун бо ин айби табибон наметавонад дигар тифл ба дунё биёрад. Вай дар суҳбат бо ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода гуфт, аз ин кор ба ҷое шикоят набурдааст, аммо таъкид мекунад табибон бояд дар кори худ эҳтиёткор бошанд. Аминҷон Қаймов 10 сол дорад. Мехоҳад модараш барои ӯ бародар ё хоҳар таваллуд кунад. Аммо модари Аминҷон орзуи ягона писарашро ба ҷо овардан наметавонад. Боғигулро 6 соли пеш дар таваллудхонаи шаҳри Кӯлоб ҷарроҳӣ карда тухмдонашро гирифтаанд. Ами приступ хапид мо балниса рафтем. Балниса куҷо? Узи рафтем, аммо анваи раънода. Узи кардем, гуфт ки киста дори. Киста дори, ӯро операция кардан дар кор буд. Баъд моро операция бурданд, хайма операция дар омадам. Уҷа калонҳо истодагӣ буд, чӣ мегирем, чӣ намегирем, айё пурсидагӣ нестанд. Мара худ ман гуфтагӣ нестанд. Ман худ бемор муҷада хом. Боғигул баъди ин ҷарроҳӣ дигар таваллуд кардан наметавонад. ҳоло ин зани 36 сола дар безурёт мондани худ табибони таваллудхонаи рақами 2 Кӯлобро муқассир медонад. хонаводаи Боғигул мегӯяд, ки баъди 3 соли бемордорӣ ва фарзанддор нашудан пои онҳоро ба бемористони насл кашид ва аз он ҷо огоҳ шуданд, ки келинашон дигар фарзанддор намешавад. Ман дурустай давлен шида у корда намеяд. И одам фикр намекунен ки ин аз 6 солай 10 солай бефарзандай ира давлен мезана намезана ира ки суроғ мекунад. Ура суроғ мекунен ира не? Ям ам гражданин зан Тоҷикистон. Хонаги ҳама паячин дафтан занг зад ба телефон авардоштам. Гуфт ки ма пай раъноим кори шидаги шидака гот келни тарада тахмдониш гирифтаги. Ма гуфтам барои чира аввал як та гуфтен ози ду та меге. Гуфт ки хайм хел гирифтаги зана гуфт давленш бланштаги ховай биянам тари коро накунин. аммо дар таваллудхонаи рақами 2 шаҳри Кӯлоб гуфтанд, ки аз ин ҳодиса 6 сол гузаштааст ва онҳо дақиқ намедонанд чӣ гуна ҷарроҳӣ пушти сар кардааст. хонаводаи Боғигул сартабиби таваллудхона Шаҳло Бобохоноваро гунаҳгор мешуморанд. орзу мекунед бо дошта бошед. вале хонаводаи Боғигул мегӯяд, ки ин ҷарроҳӣ ва гирифтани тухмдон бе пурсиши онҳо анҷом шуда онҳоро сарсони дарҳои бемористон кардааст. баъди он ки хонаводаи Боғигул огоҳ шудааст, ки дигар фарзанд намеёбад, барои ҷавобҳои писараш хоҳари шавҳараш як духтарашро тақдим кардааст. аммо хонаводаи Боғигул мегӯяд, ки бо вуҷуди гузаштани сол аз даъвояшон даст намекашанд. ин хонавода мегӯяд, ки даъвои онҳо барои он аст, ки табибон ислоҳ шаванд, то ба тақдири касе мисли Боғигул бозӣ накунанд. Эрон корҳои илмии пажӯҳишии коркарди нави сӯзишворӣ барои реактори таҳқиқотиро шурӯъ кардааст. Дар ин бора сафири Эрон Козим Ғарибободӣ дар саҳифаи Твиттер хабар додааст. ҷараёни корҳои мазкур аз 3 марҳила иборат аст, ки дар марҳилаи аввал урани филизӣ бо истифода аз урани табиӣ таҳия мешавад, гуфтааст сафир. Ба гуфтаи вай, Теҳрон Оҷонсии байналхалқии нерӯи атомиро дар бораи ин иқдомаш огаҳ кардааст. Урани филизиро метавон дар сохтани силоҳи ҳастаӣ истифода кард, хабар доданд дар Оҷонсии нерӯи атомӣ. Ин дар ҳолест, ки пештар аз ин Бритониё, Фаронса ва Олмон аз Эрон хостанд аз азмаш барои аз сар гирифтани ғанисозии ураниуми ғализи 20% баргардад ва гуфтанд, ки ин ҳаракати мазкур як таҳаввули манфии ҷиддӣ ва нақзи созиши атомии соли 2015 аст. паҳлавони тоҷик Темур Раҳимов дар мусобиқаи устодони ҷаҳонии ҷудо ки шоми чоршанбаи 13 январ дар шаҳри Доҳаи Қатар ба поён расид, дар рақобатҳо дар вазни беш аз 100 кило мақоми панҷумро касб намуд. Раҳимов дар давраи аввал ба Штефан Ҳеги аз Австрия ғолиб омад. ӯ дар давраи дуввум ба намояндаи Исроил дастболо шуд. Вале Темур дар давраи севум қувваозмоиро бо Инал Тасоефи русиягӣ бохт. Рақибаш дар тӯли 4 дақиқаю 17 сония бо баҳогузории Визаари пирӯзӣ ба даст овард ва нимфинал роҳ ёфт. Паҳлавони тоҷик бошад дар давраи тасаллубахши муборизаро барои медали биринҷӣ идома дод. рақиби ӯ дар қувваозмоии 4 аз Кореяи Ҷанубӣ буд. қувваозмоӣ бо пирӯзии Раҳимов хотима ёфт ва ӯ ғолиб шуд. ҳамин тариқ паҳлавони 23 солаи тоҷик Темур Раҳимов дар вазни сангинтарин
از 5 قوه آزمایی در 3 تاش پیروز شده 2 تاش را باخت و در نتیجه مقام پنجم را صاحب شد. یادآور میشیم که در این مسابقه تاجیکستان را باز 2 گشتینگیر سامان محمدبیکوف و بهروز خواجه‌زاده نمایندگی کردند، ولی هر دو در وزن 273 کیلو در اولین رقابت خود مغلوب شدند. بانک ملی تاجیکستان قرب اسعار خارجی را در برابر سامانی برای امروز 14 ینور چنین تعیین کرده است. بیننده های عزیز، این بود خبر و گزارش های تاجیکستان و جهان که در برنامه نویدی بامدادی تقدیم شما شد. با ما بودن رو فراموش نکنید. تا صحبتی دیگر، خیر.